Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Айни замон дар деҳаи ҷӯйбодоми ноҳияи Синои шаҳри Душанбе қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи бозори Балх, дар ин ҷо Амонатбонк, дар ин тараф бошад беморхона ва аз ин тараф роҳи Оҳан. Хонаи фурӯшии имрӯзамон дар ман ҳамин кӯча ҷойгир аст, охири кӯча. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар он ҷо раҳ аст. Ва дар ин ҷо чӣ хеле мебинед, стадион аст, майдончаи кӯдакона ва ман ҳамин дарахтҳои дидаста бошед дӯстони азиз, дар назди ҳамин дарахтҳо раҳи байналмилалӣ мебошад, раҳи байналмилалии нав, ки ба тарафи Зарафшон меравад ва худи хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз дарвозааш мебошад ва ин дӯстони азиз сартарошхона. ин сартарошхонаро шумо метавонед ба мағоза ё ин ки дигар намуд тиҷорат табдил диҳед, ё ин ки ҳамхел монед ва ҳар моҳ аз ин ҷо даромад гиред. худи ҳавлии фурӯшӣ аз рӯи ҳуҷҷат иборат аз 3 сотиқ замин мебошад, лекин дар асл каме зиёдтар аст. дар умум 10 дархона ва 2 бинои истиқоматӣ дорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳаммом, ошхона, 2 ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар бинои нав дар якум ошина 4 ҳуҷра, дар дуюм ошинаам 4 ҳуҷраи дигар. Дар умум 10 дар хона мешавад. Дар ҳавлӣ 2 об аст, якташ оби ноҳияи Сино, яктаи дигараш оби маҳаллагӣ. шурӯъ мекунем аз якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед коридор ва 2 ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҳуҷраҳо чӣ хеле мебинед таъмир доранд. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. сабти ин бино ба анҷом расид, мегузарем ба бинои нав. бинои нав чӣ хеле ки мебинед иборат аз 2 ошшона мебошад. Дар якум ошшонаш 4 дархона, дар дуюм ошшонашам боз 4 дархонаи дигар, битонои бақувват бо ғишти пухта чиндагианша. Дар ин ҷо сеюм ҳуҷра, чорум, панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ ва дар ин ҷо бошад шашум ҳуҷра дӯстони азиз. аз рӯи ҳисобмон 4 ҳуҷраи истиқоматӣ. панҷум ҳуҷра ва дӯстони азиз, зинапояро метавонед дар мана ҳамин ҷо монед. ин ҷо худаш шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. метавонед маҳкамаш кунед ё ин ки ҳамхел монеша мисли як холи калон мешавад. чӣ хеле ки якум ошшона ҳаст, ҳамин гуна дуюм ошшона мебошад. нархи хона 770 000 сомонӣ, 70 000 доллар боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳои Россия WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. ва хона дӯстони азиз бо ягон чиз алиш намешавад, фақат сумқатӣ фурӯхта мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.